дар вилояти Суғд эҳтимол аст ки давоми 4 рӯзи оянда борон ва барфи тар борад. ҳарорати ҳаво сард шуда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. дар ноҳияҳои кӯҳии ҳудуди вилоят бошад ҳарорати ҳаво рӯзона аз 3 то 5 дараҷа сард ва шабона то 9 дараҷа сард хоҳад шуд. аз агентии обу ҳавошиносӣ ва маркази обу ҳавосанҷии вилояти Суғд иттилоъ доданд ки сардшавии ҳарорати ҳаво аз санаи 3 то 6 декабр идома мекунад. дар ин рӯзҳо эҳтимол борон ва барфи тар борад. дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ баъзан ҳолатҳо боришоти борон барф пешгӯӣ мешавад. 3-4 декабр дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз ҳамчунин бо суръати 5-10 метр мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона -2+2 рӯзона 0+5 гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад шабона аз 4 то 9 градус хунукӣ ва рӯзона бошад 1 хунук то 4 градус гармӣ пешгӯӣ мешавад. бино ба иттилои обу ҳавошиносон дар шаҳри Хуҷанд ҳавои тағйирёбандаи абрнок пешгӯӣ мешавад. санаҳои 4 ва 5 декабр боришоти борон ва барф дар назар аст. дар ин рӯзҳо ҳарорати ҳаво аз 2 то 3 дараҷа сард хоҳад шуд. обу ҳавошиносон иттилоъ медиҳанд ки боришоти барф дар шаҳри Хуҷанд санаи 4 декабр соати 23 шаб оғоз шуда то 5 саҳар идома мекунад. миқдори бориши барф аз 0,2 то 0,7 миллиметрро ташкил медиҳад. соати ҳабдии бегоҳии санаи 5 декабр бошад миқдори боришот то ба 1,5 миллиметр баробар хоҳад шуд. боридани барфитар дар шаҳр дар умум 3 рӯз идома мекунад. санаи 5 декабр бошад дар шаҳри Хуҷанд ҳам рӯзона ҳам шабона ҳарорати ҳаво минуса мешавад ки шабона аз -2 то -3, рӯзона аз -0.8 то -1,8 градус хунукиро пешгӯӣ мешавад. фақат танҳо рӯзи 6 декабр метавонад ки ҳарорати ҳаво камтар баландтар шаваду ва рӯзона 2 то 4 градус шабона бошад аз 0 то 1,2 градус гармӣ пешгӯӣ мешавад. дар ҳамин ҳол аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд иттилоъ медиҳанд ки ҳоло дар шоҳроҳи Хуҷанд душанбе чаноқ низ боришоти борон ва барфи кӯтоҳмуддат идома дорад. аммо ҳолати мазкур муқаррарӣ буда ҳаракати нақлиёт аз ҳарду самт бемонеа ба роҳ монда шудааст. бино ба иттилои масъулин кормандони бахши раёсат дар ноҳияи айнӣ ҳамарӯза ҳолати шабонарӯзии шоҳроҳро назорат мекунанд ва барои пешгирии ҳодисаҳои фавқулода корбарӣ ҷараён дорад. раёсат аз ҳамаи шаҳрвандон аз он ҷумла аз равонандагони воситаҳои нақлиёт эҳтиромона хоҳиш менамояд ки дар чунин рӯзҳо ҳаракати нақлиётро хуб таъмин кунанд, бо суръати баланд дар шоҳроҳҳо аз он ҷумла дар шоҳроҳи душанбе чаноқ ҳаракати бо суръати баланд ҳаракат накунанд. бо вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои рух додани садама дар шоҳроҳи душанбе чаноқ аз онҳо хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми сафар намудан безарурат ба мавзеъҳои хавфнок сафар накунанд. инчунин бо тамоми лавозимотҳое ки барои дар ҷое мондан ба таъмини воситаҳои нақлиёт халал мерасонад ҳамроҳи худ гирифта бошанд, чунки дар баъзе ҳолатҳо аз эҳтимол дур нест ки ҳолати садамӣ рух доданаш мумкин аст. бино ба иттилои масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд то ба имрӯз дар шоҳроҳи Хуҷанд душанбе чаноқ ягон ҳодисаи фавқулода ба қайд гирифта нашудааст. новобаста ба ин масъулин сокинонро огоҳ мекунанд ки ҳангоми сафар дар минтақаҳои кӯҳӣ эҳтиёткор бошанд ва бо худ лавозимоти зарури ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулодаро ҳатман гиранд, зеро давоми 4 рӯзи оянда дар шоҳроҳ низ фаромадани туман ва боришоти борону барф дар назар аст. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.